Алейкум. Салом алейкум, шуда каман. Иҷа шитая? Инам якама бекорӣ, 10 тава бесум кинам бекорӣ. Шумо чӣ? Ман бекор, бесум, ҳамҷа шитем. Чикор кунем дига? А бача нестай, он кор бем кунем. Любой кор мешавам, кор боша мешавам. Да, як кор аст, яки маъқул наша, хафагарӣ байну нашава. Не, ам сумета кама. Ва сумета. Тамом, занг бизан, меша, любой кор меша кама. Сумета тамом. Э бача, ба яки хафа наша айма. Не, ҳеч намешава кама. Занг. Неки сумуш ду тақсим меша. Али гал тамом. Занг за. Тамом, бача. Ай бекорӣ да соза да кама. Алло, сози ака. Ака, ҳами шумо сар я одам чанд сумете? Ака, ози адреса роитон метим, ака, биен, як кас аста. Ози миоя ина. Тамом, ака. Ду тақсим. Гам нест, ака, ду тақсим. Тамом. Салом алейкум. Худ занг задӣ? Ова, ова. Ин ҳами бародара. Мия. Ин Аҷимахонҷон. Э бача, ҳеч қаб дан. Э ака, ма ҷой мара. Гарани хушро фурӯшидамата, ӯ хизматай дусола татай попо. Якта мусулмонам чи? Аҷаб номардҳо дорад замона.